ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошинҳои фурӯши хитона дар ҳамин номерое ки дар рӯи экране WhatsApp ё Viber-шда равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 146 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 13 мошини майдае, 6 мошини грузавик, яъне мошинҳои боркаш. беҳтарин видеоҳай то охирша бародаро тамошо кунед. дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария ҳатман фикрҳои худтона нависед. кадом мошинҳо дар кор аст, мо пешкаши шумо мекунем. мегзарем ба видеои имрӯза баъди як рекламаи кӯтоҳ. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади қазоқистонро доранд, марҳамат, ин бародарамон Исматулло шуморо аз ҷои зистатон Москва ё Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон соқи саломат бурда меорад. мошиношон бо комфорти баланд, Toyota ва Mitsubishi. мабодо дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилие пайдо шавад, ин бародаро худашон ҳал мекунад. номеро дар рӯи экран ва дар описани видео. марҳамат, занг занед ва аз номи канали Душанбе шоу гап занед. скидкам дорад. якум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback, соли бароришаш 1993, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, ҳама ҳуҷҷатош 5 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархш бошад 19000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 130000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро, дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худтона нависед. кадом мошинҳо лозим аст, мо пешкашатон мекунем. дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107, соли бароришаш 2006, объем мотор 1.7, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош тамом шидагиай. мошини худаш дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархш бошад 6000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 41000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra G Caravan, соли бароришаш 1999, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷабор Расулов. нархш бошад 38500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 263000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ BMW Тройка, соли бароришаш 2001, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 39000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 267000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.
پنجم ماشین فروشی مرسدس بنز اس کلاس سالی باروریشش 2006 ابیا موتور 5 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош 5 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 138 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 945 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ ваз 2107 соли бароришаш 2004 абё мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ 7 моҳа ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархш бошад 8500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 58 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ опел хечибек соли бароришаш 1998 абё мотор 1.6 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензин газ ҳама ҳуҷҷатош яксола муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 35 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 239 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla D соли бароришаш 2008 абё мотор 1.8 коробка передачаш автомат ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. камтар хадавоиш кор дора бародаро. мошин худаш дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 70 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 479 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ опел седан соли бароришаш 1997 абё мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳама ҳуҷҷатош 100% нав кардагиай сиди салонай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 30 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 205 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ дайву ҷип мусо соли бароришаш 1999 абё мотор 5 коробка передачаш механик сӯзишвориш солярка моторш дизелӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе.
нархш бошад 30,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 205,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ. УАЗики фурӯшӣ соли барори 6989 ҳуҷҷатош тамом шидагиай нахадувай дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. нархш бошад 6000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 41000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ. Chevrolet Optra соли барори 2005 авио мотор 1.6 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 28000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 191000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сенздаҳум мототсикли фурӯшӣ соли барори 6993 нав айрасия овардагианша дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён. нархш бошад 5500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 37500 сомони тоҷикӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. инак мегузарем бародаро ба мошинҳои боркаш. якум мошини боркаш газ 53 нав мотор кардага ягон расход надорад. дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. нархш бошад 18000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 124000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дуюм мошини боркаш грузовик газел ягон айб надорад. дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. нархш бошад 20000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 136000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мотоблоки фурӯшӣ. мотоблок Хоппер 900 7 қувваи аспа дорад. нав пачкай айрасия овардагианша дар ҳолати хуб қарор дорад. бо пулукошай
айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нархш бошад 5000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 34000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум, трактори фурӯшӣ. трактор 82, соли барорӣ 6999, 4 баллони нав, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. нархш бошад 85000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 582000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. панҷум, грузави газ собол, соли бароришаш 2000, 1 сола ҳуҷҷат дорад. дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон дард надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри худжанд. нархш бошад 17000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 116000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум, самосвал зил, моторш дизелния, ҳуҷҷатош 2 моҳи дигар муҳлат дорад. дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Шуробод. нархш бошад 26000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 178000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум, грузави газел, ҳама ҷош 100%, документош ҳамаш нав кардага, ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархш бошад 15000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 102000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. хайр бародарон, худованд нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. то видеои оянда. худованд нигаҳбонатон бошад.